озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман соли шашум аст ки дар тамоми шаҳру навоҳии мамлакат гузаронида шуда дар ин муддат ҳаводорони зиёдеро пайдо намудааст. пайваста доир гардидани ин озмун шумораи иштирокчиёнро сол аз сол бештар намуда барои дарёфти истеъдодҳои нав дар соҳаи санъати мусиқӣ ва сарояндагӣ, санъати тасвирӣ ва дизайн, эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, муаррифии фарҳанги волои миллати тоҷик заминаи мусоид фароҳам меорад. дар шаҳри ҳисор маросими ҷоизаспорӣ ба ғолибони даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман баргузор гардид. ба ҳар як ғолиб сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва тӯҳфаҳои пулӣ тақдим карда шуд. соли аввал ман то озмуни ҷумҳуриявӣ то шаҳри душанберо рафтам. дар озмуни ҷумҳуриявӣ мутаассифона ғалтидам, вале рӯафтода нашудаму боз ҳам иштирок кардам ва хушбахтона ман дар даври шаҳрӣ жанри академӣ сазовори ҷои дуюм гаштам ва ман аз пешвои миллат муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ташаккур мегӯям, ки ин хел озмунҳои беҳтарин, ин хел шароитро муҳайё кардаанд. аз 157 нафар довталабе ки дар даври шаҳрӣ малакаю маҳорати худро аз рӯи 5 номинатсия оҳангсозӣ, бастакорӣ, сарояндагӣ, навозандагӣ, санъати тасвирӣ ва дизайн тибқи талаботи низомномаи озмун нишон доданд, 44 нафарашон ғолиб омада дар даври минтақавӣ иштирок карданд. бояд гуфт ки озмун дар байни наврасону ҷавонон маъруфияти бештар пайдо кардааст. ин аст ки теъдоди иштирокчиён дар синну соли аз 12 то 17 сола бештар шуда дар назди аъзои ҳакамон ҳунарнамоӣ мекунанд. ман ҳамроҳи устодам холо зиёдлон расмҳои манзараҳои Тоҷикистон таҳсил кардаам, ки яке аз расмҳои таҳсил кардаи ман ин об мебошад, ки солҳои 2018-2028ро об барои рушди устувор эълон кардан. ман дар расми худ таҳсил кардаам. дар даври ҷумҳуриявии озмун мехоҳам ки ҷойҳои намоёнро ишғол кунам. дар даври шаҳрӣ озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок кардам ва ҷои сеюмро ишғол кардам. мехоҳам ки дар даври ҷумҳуриявӣ маҳорати худро нишон дода сазовори ҷойҳои намоён гардам. ин тадбир барои бедор кардани завқи насли наврас ва умуман қишрҳои мухталифи ҷомеа нисбат ба фарҳанги пурғановати миллати тоҷик ва рушди ин соҳа заминаи мусоид фароҳам меорад. бо дастури пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ғолибони даври ҷумҳуриявӣ ки ба шоҳҷоиза ҷойҳои якум, дуюм ва сеюми озмун шарафёб мегарданд, дар баробари мукофоти пулӣ ҳуқуқи иштирок дар чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалиро пайдо намуда хонандагони синфҳои 9 ва 11 метавонанд ба ихтисосҳои омӯзгорӣ, равияи санъати тасвирӣ ва мусиқии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи махсус, миёнаи касбӣ ва олии касбии кишвар ба муҳлати 3 сол без супоридани имтиҳон дар гурӯҳҳои ройгон дохил шаванд.